абдулҳамид самад замони бисёр печидаи таърихи тоҷиконро ки ҳанӯз баҳои воқеӣ ва илмӣ додан ва дарки дурусти онро ба вуҷуд овардан анҷом наёфтааст, дар романи худ гардиши Девбод тасвир кардааст. бо вуҷуди ин диди хоси нависанда, андешаи аз мавқеъҳои инсонгароёна нигаристан ба ҳаводис барои ин роман ҷойгоҳи баланди адабии эстетикиро нигоҳ медоранд. инсон ҳамеша дар рӯ ба рӯи девбоди мудҳиши замон ки низоми зиндагиро бераҳмона мешиканаду тухми одамро ба чор тараф пош медиҳад қарор дорад. дар гирӯдор ва набарди девбод танҳо касони бо ирода, худшиносу асолати хеш набохта чун сутуни дили ҳамзамонон маҳкаму побарҷо меистанд ва бо кирдорҳои наҷиб ҳусни диёр мешаванд. хонандаи гиромӣ аз талошу андешаҳои қаҳрамонҳои ормонии романи нависандаи халқии Тоҷикистон Абдулҳамид Самад гардиши Девбод алайҳи зиштӣ ва хушунату харобкорӣ ҳамин фалсафаро хоҳанд дарёфт. бешак мутолиаи ин асар шумо хонандаи азизро ба рӯзгори пурҳодиса, сарнавишту талош, далерӣ ва ишқу армони қаҳрамонҳои ватанпарасту миллатдӯст ва роҳи расидан ба сулҳу ваҳдат ошно месозад. китоби гардиши девбоди устод Абдулҳамид Самад яке аз романҳои дӯстдоштаи ман ба ҳисоб меравад ва дар ин асари худ устод Абдулҳамид Самад дар бораи шахсиятҳое гуфтааст ки дар айёми ҷанги бузурги ватанӣ барои ҳифз намудани кишвари худ, меҳани худ ба ҷанг рафтанд ва шахсоне пайдо мешавад ки мардумро зери зулм мегузоранд ва ба онҳо бисёр корҳои нораворо шоиста медонанд ва инчунин решаи онҳо низ дар ин китоб канда мешавад. офаридаҳои Абдулҳамид Самад саршори армонҳои миллиянд. эҷодиёти ӯ дар партави андешаҳои башардӯстона ва тарбиявӣ фароҳам омада. аз аввалин ҳикояҳояш нависанда ғояҳои ватандӯстӣ, ҳифзу ҳимояи марзубум ва одобу ахлоқи шоистаи инсониро тараннум мекунад. Абдулҳамид Самад дар замони истиқлол ба тасвири пурвусъати зиндагӣ ва фаъолияти халқи тоҷик дар садаи 20 ва ибтидои садаи 21 даст зада ба эҷоди романи дуҷилдаи гардиши Девбод муваффақ шуд. бояд гуфт ки роман бо мазмуну муҳтаво ва ҷанбаи амиқи миллӣ чун осори навоварона ба назар мерасад. инъикоси масъалаи худшиносии миллӣ ва ҳофизаи таърихӣ дар романи гардиши Девбоди Абдулҳамид Самад барҷаста ва нишонрас сурат гирифтааст. романи мазкур аз ду китоб иборат буда, ҷилди якуми он соли 2007 ва ҷилди дуюмаш соли 2016 ба таб расиданд. он таҳқиқи бадеии воқеоти таърихии халқи тоҷикро шурӯъ аз соли 1920 даврони инқилоби Бухоро, таъқибот, ҷанги бузурги ватанӣ ва солҳои ҷанги шаҳрвандии тоҷиконро дар солҳои 1990 дар бар мегирад. дар ин роман нақши Дилёб хеле нақши ҷазоб аст ки ӯ ҳамчун як писарбачаи дилёб, ҳушёр, зирак ва шахсе ки дилсофу ва ёрманди халқ дар ин ҷо тавсифот аст ки ва дар охир вақте ки баъд аз ҷанг ӯ бармегардад ба деҳаи худ, роҳбарии деҳаро ба гарда мегирад. лаҳзаҳои ҷолиб асал хеле зиёд мебошад. ин китоб яке аз романҳои беҳтарин аст ва тавсия медиҳам ки тамоми хонандагони китоб мутолиа намоянд ва аз ин китоб, аз ин романи устод Абдулҳамид Самад ба худ як ғизое гиранд. гардиши Девбод романи таърихӣ ва навоварона мебошад, зеро дар он воқеаҳои даврони пеш аз истиқлол аз нигоҳи нав бо назардошти манфиатҳои миллӣ мавриди таҳлил ва таҳқиқи бадеӣ қарор гирифтааст. дар муддати чанд рӯз бомбаборон карда харобу валангор кардани шаҳри қадима ва маркази фарҳанги тоҷикон Бухоро, сӯзонидан ва нису нобуд кардани китобҳо ва табақаи донишмандону фарҳангии аҳолӣ ҳамвора аз байн бурдани суннатҳои ҳазорсолаи мардуми маҳаллӣ аз мушкилотҳое мебошанд ки барои ба самти матлуб равона кардани ҳофизаи таърихии аҳолӣ дар замони истиқлоли Тоҷикистон дар асар рӯи кор омаданд. Абдулҳамид Самад нисбат ба забони асарҳояш масъулияти баланд эҳсос мекунад. ӯ ҳамеша бо забони нобу поки тоҷикӣ эҷод мекунад. панду ҳикмат, зарбулмасалу мақол, шеъру таронаҳои мардумӣ, ҳусни забони нависанда ва персонажҳои осори адиб аз ҷумла гардиши Девбодро ба дараҷот афзудаанд.
забони романи гардиши девбод чун дигар асарҳои нотакрори адиби хушбаён саропо рангину марғуб, содаву фаҳмо ва хонданбобу шевост ки бо омезиши услуби реалистона ва омафаҳми адиб дилнишин гашта дигарбора маҳорати волои ҳунармандии ӯро ҷилвагар кардааст. романи гардиши девбод аз ҷиҳати услуб, мавзӯю мундариҷа, ғояи эҷод, корбурди мувофиқи жанрҳои адабӣ бо маҳорати баланд таълиф шудааст. ин романи ба қавли муаллиф аввалу охири нависанда дар айни ҳол бозгӯи сабку услуби нави тасвири бадеӣ ва тасвири реалистӣ дар насри давраи истиқлоли давлатии тоҷик ба ҳисоб рафта арзиши баланди эстетикӣ, маърифатӣ ва тарбиявиро соҳиб мебошад ки хонандаи худро дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳии миллӣ ва тандурустиву инсонпарварӣ гиромидошти муқаддасоти ҳаёт тарбия менамояд. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои кишвар дар 2 ҷилд дастрас намоед.